Салом алейкум тамошобино. Умедворам ки хуб ҳастен, тансиҳат ҳастен. Ҳозир иҷара мебинен, лекин ваҳ, иҷа куҷое таҷазирай. Иҷа даруни траншедои лимон буд. Ҳозир мо да тақсим кардагиан. Ҳар як одам дута яктаи дора. Хеле траншедай. Ай мо ӯ параш дарушқа мекунему и параш нам хеле малина, касе бидона малинай, анам хеле намешава карда. Ана имсол падар отам вай карда, тоза кунен. Исол помидорш мекунем. Гуфтанам хеле тоза доремо. Ина таварам. Ина тавар. Ина мо задестем, анам хел. Хелаша задем, кашидест янаш. Хай ҳоли бо тоза кунем, баъд ишонаш метам ки чӣ хел тозаш кардем. Нам хеле ҳезум проблема нест. Ҳамқа ҳезум бисёре ки ози мо ҳезумоша задестем, баъд хороша ё ало сар метиҳем, ё ин ки ба кедман мезанемша. Нам хел ҷазирай. Ҳоли ман дар фикр мондам ки чӣ хелера мезанем, тозаш мекунем. Намедонам чӣ хеле тозаш мекунем. Барои хор беҳад безебай. Дар дастот недрояи раби. Ҳамқа хори безебай ки ҳамаш анам хелеай. Намедонам чӣ хеле мекунем, короче, тозаш мекунем. Ба хай бо ишонтон метем ки чанд қа ҳезум задем. Тамошобино якчанд кас пурсид ки шумо асала чӣ хел дору тайёр мекунед? Ман дору тайёр куниша ишон додагӣ будам. Анами хел и ҳамисолаи кардагӣ май. Ира барои хунукӣ бисёр фоида дора. Касе ки бронхит дора, анами фоида дора. Чормағзай, мавизай, бодомай дарунашда. Бисёр фоида дора. Додари ман хеле бронхит доштак, ай ҳамин медодемаш, соз мешид. Кайке ки силфа мезадак, анам хел медодем. Ҳар сол мо мекунем як банкаи. Анаиша як сол пеш кардагим. У сол карда будем барои додарам. Не ки ҳозир додари ман неста, як сол мешавад, дар Россия ҳеҷ ка нахӯрдаиша. Ана иша боша ман барои духтарма тайёр кардагӣ будам. Барои духтарма тайёр кардагӣ будам. Рости ҳоли тайёр нашидай, ман надодамша. Барои ҳамин якчанд кас савол доданд ки чӣ ба фоида дора. Анам хел фоидаш фоиданокӣ дора. Ана ҳамин хунукида фоида дора, баъд бронхида фоида дора. Анам хел тамошобино. Ана усолаша бинед чӣ хел шидагиай. Баъд ин асали тозаҳай. Ҳар хел асала харидан дар кор нестай, асали тоза харидан дар корай. Барои ана ҳамин тамошобино. Ана ҳамин хел. Тамошобино нозан набинед. Нав ай хов хестак. Доим қанфит мехӯра. Э, Нозани, ассалом ка. Нозани. Нозанин. Э, нарасура. Чаппа мекунӣ бобош ҷанг мекуна. Э, Нозани, ассалом ка. Ноз. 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 Э, хап бугӯ, Нозанин. Хап бугӯ. Э, ӯ кие? Дар барат кие? Уно, э, уно, ӯ кие? Нозанин. Нозанин, и барангит кие? Барбусай? Барбусай? Дар даҳанат чие? Дар даҳанат қанфите? Нозанин, ассалом бугӯ. Гов шидае, намегае. Намегӯй. Ассалом ка. Анаме қадар мо ҳезм задем. На. Траншедое ки. Вая. Инаям траншеди моғай. На ки ишдай чӣ намекунем, инҷа фақат ҳезмаю анораям тария. Ана иш траншеди моғай. Ана бо болоша тоза кадай сардем, ана ҳами траншедай. Ана дарахт дора, дарахти шафтолу, иш зардолуай. Иди ташам шафтолуай. Севай. Ина иш зардолуай. Ана михел. Мо кора буд кардем, рости гап духтарам. Ай ховуш хестай. Хелаша задем. И қай дигараш мондак. Насиб боша бо пага мезанем агар бишава. Барое ки имрӯза нашид. Ҳами қазада тонистем, баъд кӯдако бефара шидан. Хоҳар майдаи бадай қати духтари ҳамсоя бефара шидан. Иҷаданам хеле агаротай. Картошка мекунанам хеле. Аввал лимон будак. Иҷа се қаторай. Ам хел траншедо се қаторай. Аввал вай мекардан. Лимон доштак. Ҳози надора. Ҳо, ана ҳам ҷое ки мебинен, ана хеле, ана ҳам ҷара мебинен, литсей президентияй. Далави дайрои Вахшай. Касе бидона агар ам ҷара, ай тарафи аэропорт қати мебиёӣ. Ба иҷа части Файзали Саидов наздикай. Мара яда кас савол дада ки дар киҷо зиндагӣ мекунен? Мо дар совхози Файзалӣ зиндагӣ мекунем. Пеши литсей президентиву вайда. Части Файзали Саидов касе бидона. Ана хел.